Салом тамошобинони гиромӣ, ман имрӯз бо берунда раҳда рафтистам. Намедонам микрофон таги румолакда мондак. Манам хел румолакамо бастам. Як рӯз яке аз тамошобинон гуфтанд ки апай Нилуфар, румолакатон ранги жади банден хушрӯ мешавад. Барое ки ман бисёр агар ки хеле куртоҳое ки пешаш кушода пӯшам замаза мекунам вақти монтажда. Баъд яке аз тамошобинон гуфтанд ки ранги румоли жади банде нақстар ҳаста. Баъд рости гап гуфтам нақс кӯ хел ман пеш дорам хел румол мебастам ва бо ҳози бастистам. Якумбор хел бастам, рости гап маъқул нашуд. Тарзи бастанаш румолаки ғафсай ранги шарф эвай. Шарф барин печондаги барин ҳам хел шудестай. Ман ҳозир пеши хонаи очам рафтистам, якта документ дар кора, ҳамун документа мегираму. Баъд жек рафтам дар кор. Рости гап беҳад офтоб, намедонам чӣ хел анамехел. Ҳозир ман пеши бозори Помирда расидам. Инҷо чӣ хел хушрӯ садбарг ҳама ҷо доштаги пеши донишгоҳ. Унҷо истодам ждат кардистам. Хайр ин тарафда ҳеҷ кас нест. Рости гап вай тараф съёмка карда омаданда беҳад одамон нигоҳ мекунанд ва ҳама вақт мегӯям ки ҳеҷ кор намекунад. Лекин вақте ки мебинӣ ки одам тра нигоҳ кардистае беҳад одам худашро гум мекунад. Ман намедонам ки чӣ гуфтаистам. Вақти монтажда баъд мегӯям эй худо ман чӣ гуфтаистам. Инчуда аҷоиб ҳозир вай тараф кати омадам, гуфтам съёмка мекунам. Вақте ки хел съёмка карда мери чӣ хел гум ҳичи аҳамият наметиҳад. Вақте ки ман хел худато съёмка карда мери хел аҷоиб нигоҳ мекунад. ҳозир ман пеши хуштомонам рафтаистам. Инҷо сояда истам. Беҳад давида омадам ва копия паспорт дар кор. Ҳозир интизор шудам ки то ки роҳӣ кунанд имокати неки ҳеҷ неки роҳӣ кунанд. Баъд ҳамҷа хонаи хуштомонам наздикай. Там бе хуб тараш давида мераму вай мекунам. Пеши хуштомонамда мешинам 1 соат 1.5 соат. Ба кай роҳӣ кунанд баъд мебиёму мебурорам. Анами хел тамошобинони гиромӣ, ҷо талабҳои вай мактаб истодиан ва я нигоҳ кардистам. Анами хел бо чӣ гуфтанӣ будам. Имрӯз ҳаво рости гап саҳар кати беҳад хунук буд ки аҷоибот хунук шуд имрӯз. Як рӯз яке аз тамошобинон гуфтанд ки вай румолатонро жади барем банден чӣ хеле ки гуфтам ва даромада ҳамон инстаграму ютуб тамошо кардам ки чӣ хел румол бастанд дар кор. Рости гап ман тамошо кардам аҷоибот. Барои он ки ҳама хел бисёр беҳад булавка мезананд, сӯзанак мезананд. Ман фаҳмидам ки барои чӣ румолакҳои ман меғалтанд. Барои он ки ман беҳад 2 дона невидимка мезанам тамом. Умуман булавка намезадам. Лекин нишон доданд видеода ҳам хел пур булавка заданд ва ҳозир ман низ 2 булавка зада буромадам. Бо ҳамон булавкаҳоям румолаки ман ғеҷида рафтеста қафо. Анам хел мумкин ки шамол сахтае, барои ҳамин ҳам хел бошад. Анам хел тамошобинони гиромӣ, хай ман майда равам ва ё рафтам ҷо одамо истода будам. Барои ин ман истодам инҷо дидам. Анами хел инҷо мағозаи Самарқанд буд. Аввал Афлесун буд, Самарқанд шуд. Бо ман инҷо Дурахшон нав кушода шудагӣ ҳаста. Вай рӯз ман дуромада будам. Ҳаминҷо ҳамақа одам ҳозир шиштагӣ буданд, ҳамаш хеста рафтанд. Барои ҳамин нахостам ки инҷо омада гап занад. Авҷо истодаму гапома задаму баомад миср. Анами хел майда равам канӣ. Ман ин коғазҳо дастамда инҷода ва Ширкаду камтар гирифтам хуштомонамда. Хонада аҳамият натиҳанд тамошобинони гиромӣ. Чӣ хеле ки медонед ман имрӯзи дароз набудам хонада. Вай ин китоба ҳама хел кайди Нилуфар. Ман инҷода Нилуфар доскада бинен худаш бе ёрдами ягон кас китоб дасташда доскада наистеста. Нилуфар
Мана вай лев кашидеста. Ман ин лев буда тамошобинон мегирами. Мана ҳама ҳарфҳоя то мана это какая буква? Ц. А это какая? Ч. Молодец, Хамаша. Вот Ю. Это я, это Ю, да? Где я? Я. Да. Это какая буква? Это. Мана инаш W. Хам руси, хам английский. Инаш че? Наш сердечко. Ой, это сердечко. Молодец. Мана даже хату я каждый. Молодец, Нилюшка, умничка, да? Да. А Севуш пошла танго хулиганы. Кани мы. Где мы? Вот так. А ты? Т. Где ты? Вот это ты, да? Да, молодец. Это С. Это Р. Мана Нильф. Рего. Р. Рыбка. Рыбка. Она дидет харфе рея медона. Пешва харфе рея на гуфта на метрен сле мегуфт. Да, мягкий знак. Вот так и вот так сделала. Молодец, Шимо, умничка. Это какая буква? Е. Да. Это Н, П, Г, П. Б, А, Мгм. Л, Ф, Ш. А, инше. Ну, инше бедай мала. Вот это ше тоже. Т. Умничка. Молодец. Почко микне на козе. Так лев мне кажется, как красиво. Молодец. Где лев? И китоба бинанчко, когда фломастеровка ти китобчада наистай. Хай асос китобча хадаш команде сёвуш хулигани кадестай. Увай. Ин якта пакетда кубикобда, якти дигашда маница лега буд хамша грита партиян. Ana mejela. Intrafasha.